салом алейкум дӯстони азиз, ин нахустин видеои ма дар канали программист Эҷе мебошад. Ман имрӯз ба шумо оиди як программи беҳтарин гап мезанам. Бисёри шумо мехоҳед бародаро ки ба номерои дигари давлат регистратсия кунед, масалан имо регистратсия кунед, ватсап регистратсия кунед ва дошта бошед короче номерои дигари давлата бесплатна регистратсия кунед. Ман имрӯз ба хотири ҳавай дар шумо як программи беҳтарина нишон метаҳем. Гапа дуру дуроз намекунам, сар кардем. Ин программаро бародаро Play Market ҳам меёвем, дар Play Market ҳам ҳастай, дар дигар сайтҳо ҳам ҳастай. Мо Play Market меёвем бародаро. Дар ин Play Market медуроем. Баъд дар поиски менависем бесплатная номер менависем бародаро. баъде ки бесплатная номер нависондем бародаро, инами дуюмша интихоб мекунем. баъди интихоб карда шумо установкаш мекунед бародаро. ман установка кардагиам. баъде установка карда шида откриташ мекунем бародаро. баъди открита кардем камтарак интизор мешавем. баъди интизор шудем камтарак номеро чун мерояд бародаро. на чхеле ки дидед номеро буромадестай бародаро. баъде ки ҳамаи номеро буромада кадоми шахои худтон вибрат мекунед. ина як қиёмат номераи ҳама давлат қариб ҳастай бародаро. на ҳама давлат бародаро ҳастай. медуроем масалан кадоме шахои медуроем. нама як номерша галочка мондагиам, регистратсия кардагиам ба ҳамин номер. ина даруни ҳамин номер медуроем бародаро. чихеле мебинен обновить чидестай, обновить сообщения. бояд сообщениҳои омадагиро обновить шавад, нишон бития. камтарак интизор мешавем ва нигаҳ мекунем, мебинем. ина дӯстон сообщение омадагира ма ира истифода мебарам, бисёриёрам истифода мебарам. нигаҳ кунед, ҳамаи смсо честнаи, ягон номеро дурӯғ нестай, ҳамаш ростай. вақте ки дар кортон шуда ин номерои болоро мезанед ва дар ин номер медуре, ҳар як номера дар ин худаш медуре, смсша мегирад, дар ватсапай вайбера мезане ва регистратсия мекунед. ин қадар корай дӯстон. дар канал обуна шавед, канала дастгирӣ кунед. насиб бод видеоҳои беҳтарин оиди программаҳои беҳтарин мепартом. тамошо кунед.